ростига инаш ба аҳамият надодам, вай накардам, лекин мехоҳам ки одами нағз бошану ҳама шароито нағз бошад. Яъне намедонед ки натиҷаи интихобот чӣ шуд? Нест, не. Барои чӣ? барои он ки ай пушти кору зиндагӣ. бале огоҳ шудем. бале розӣ ҳастед аз натиҷааш? бале ки бештар овоз гирифт ба шумо? рости гап намедонам. кадом мо интихоб кардем, тамом. рости гап намедонам ки кадомаш мақсад зудтар интихоб шудааст. ҳизби халқи демократӣ бештар овоз гирифтам. шумо розӣ ҳастед аз натиҷаи интихобот? албатта розӣ. рости гап ҳоло вай огоҳ нашудаем аз натиҷаи интихобот. розӣ ҳастед ё не? ман дар интихобот дар кор бест. На худ ки мо дар ҳамин ҷо аз 62 сола шудем و мо набиёрем таклифнома. наовардан шумо ба? Наовардан. шумо ширкат накардед? Ман 40 сол дар давлат хизмат кардам. Ман хизматчии давлатӣ будам, лекин ба чӣ? аз натиҷаш хайр ман фақат мехоҳам фаҳмам ки ба ҷои ман ки имзо гузошт. دیگه هیچی نمیخوام فهمید. آگاه شدید از نتیجه انتخابات؟ البته آگاه کردن، رفتم آواز دادم. من راضی ام. همش با قانون قاعده‌اش گذشت. از نتیجهش چی؟ از نتیجهش راضی هستی؟ از نتیجهش ولی های کار کنن میاد معلوم میشه ولی نتیجهش نه. هیچ گفته نمیتونم نتیجهش. این از خداوند کریم میدونه.